Мо ҷавонони ватан созандаем, дӯстдори давлати пояндаем. Шукри истиқлолу ваҳдат, шукри сулҳ, шукри ҳақ, ки бо лаби пурхандаем. Воқеан, имрӯз мо, насли ҷавони Тоҷикистон, ифтихор аз он дорем, ки дар чунин давлати зебову беҳишти рӯи замин, албатта, Тоҷикистони маҳбуб, умр ба сар мебарем ва кору фаъолият, таҳсил дорем. Воқеан, имрӯз, бинандагони азиз, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон насли ҷавон хеле муваффақ ҳастанд. Дар кадом ҷанбаи илму ҳунар набошад, онҳо ба дастовардҳои бузург ноил мегарданд ва кори фаъолияташон низ, албатта, дар ин ҷода назаррас аст. Ва имрӯз барномаи Дурахшон, албатта, ки аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон рӯи кор омад ва дар ин саҳнаи бузурги барномаи Дурахшон, ки лоиҳаи мардумӣ аст, бисёр чеҳраҳои нави ҳунар, албатта, муаррифӣ карда шуданд. Бисёр ҷавонони соҳиблаёқат ва донишманд аз тамом гӯша канори Тоҷикистон омаданд ва истеъдод, маҳорати худро, албатта, нишон доданд. Ва чун, бинандагони азиз, шумо медонед, барномаи Дурахшон имрӯз як минбарест, ки дар кадом ҷанбаи ҳунар набошад, истеъдодҳоро фаро меорад, онҳоро муттаҳид мекунад ва дар навбати худ ин барномаи Дурахшон онҳоро ба бинандагони азиз, ба мардум, албатта, муаррифӣ мекунад. Ва имрӯз ба барномаи Дурахшон як тан ҷавони муваффақ, ки имрӯз кӯшиш карда истодааст баҳри бунёди Тоҷикистони навин, баҳри Тоҷикистони ҷавону зебои мо, албатта, самараи меҳнати худро гузорад, ба барнома ташриф оварданд. Хеле ҷавони муваффақ ҳастанд. Биёед, ба барнома бо кафкӯбии самимӣ даъват мекунем. Марҳамат, хуш омадед. Салом. Марҳамат. Бори дигар дуруд, бинандагони азиз. Ин барномаи Дурахшон аст, бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Ёдрас мешавем, ки барномаи Дурахшон, бинандагони азиз, аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё шогирди шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода дар кадом ҷанбаи ҳунар дошта бошед, метавонед ба рақами телефоне, ки ҳоло бароятон намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии мо, ки дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм, албатта, бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти Суғд сабт шудааст, метавонед дархости худро гузоред. Мо кӯшиш мекунем шуморо даъват карда, як барномаи ҷолибро, албатта, манзур дорем. Хуб, бинандагони азиз, ёдрас мешавем, ки барномаи моро тамоми Тоҷикистон, албатта, берун аз он тамошо мекунанд ва боварӣ дорам, ки имрӯз чандин ҷавонҳои дигар, албатта, майлу рағбати иштирок карданро пайдо карданд ва доранд. Ва имрӯз як ҷавони муваффақ аз шаҳри Душанбе, аз пойтахти Тоҷикистон ташриф оварданд, ки мухлис ва дӯстдори ҳамин барномаи Дурахшон ҳастанд. Қабл аз ҳама ман шуморо аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ хуш омадед ба вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд, ба идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд, ки имрӯз анамин гуна барномаи Дурахшонро баҳри дастгирии ҷавонон, кӯдакон ва наврасони соҳиблаёқат омода кардааст. Хушомадед мегӯям ва ман боварӣ дорам, ки имрӯза суҳбат ва барномае, ки омода мекунем, бисёр хотирмон мешавад. Хушомадед. Ман Раҳмонзода Шодмон, корманди дастгоҳи марказии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва миннатдории худамро телевизиони вилояти Суғд мерасонам. Ман зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошам. Дар шаҳри Душанбе таваллуд шудед. Хуб, дар ин лаҳза мехостам, ки қаблан барномаҳои моро тамошо мекардед? Бале, тамошо мекардам. Чандин дӯстон, ёру бародарони ман омада дар ин ҷо сабт карда рафтанд. Яъне ки боз як иштирок карданд. Илҳоми моро боз дар як рӯҳияи ватандӯстӣ хело ҳам баланд бардошт. Хуб, чӣ шуморо такон дод, ки ба унвони барнома муроҷиат кунед ҷиҳати иштирок? Ман як суханро пеш аз ҳама қайд кардан мехоҳам, ки ҷавон бояд ҳамавақт ташаббускор бошад. Агар ки ташаббус монад, ҳадаф монад, маром монад, мақсад монад ва мерасад. Ташаббускорӣ ва созандагӣ кардан ба ватан аз меҳру муҳаббати садоқати ҳар як ҷавони бонангу баъори миллат сар мезанад. Дар дилаш, яъне, акси садо мезанад. Агар ҷавон ки хоҳиш дошта бошад, майл дошта бошад, ӯ пас орзуҳояшро амалӣ мекунад. Беҳуда нагуфтаанд, ки гузаштаро бигзору ояндаро бисоз. Яъне ки шумо хоҳиш доштед, ки ба ин барнома иштирок кунед ва ба мо номнавис кардед. Бале, бале. Офарин, аҳсан мегӯям. Бинандагони азиз, мо ёдрас мешавем, ки агар шумо ба саҳифаи иҷтимоии барнома ворид шавед, ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм, албатта худро номнавис кунед, рақами телефонатон, ному насабатон, аз кадом гӯшаву канори Тоҷикистон буданатонро албатта дар он ҷо нависед ва номгӯи истеъдоди худро албатта пешниҳод кунед, дастовардатонро. Мо албатта шуморо даъват мекунем ва ҳамин гуна як барномаи ҷолибро омода мекунем. Тамоми шароит дорем барои даъвати шумо, бинандагони азиз. Хуб, дар ибтидо мехостам, ки имрӯз Раҳмонзода Шодмонро чӣ гуна муаррифӣ кунем. Имрӯз Раҳмонзода Шодмон ба чӣ комёбиҳо муваффақ шудааст ва чӣ истеъдод дорад? Саломат бошед, бародари азиз. Мо аз ҳамон даврони хурдӣ моро ҳамчун як ҷавони ватандӯсти ин миллат тарбия намуданд. Аҳли хонавода? На ин ки аҳли хонавода, балки омӯзгорон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе маро таълим доданд, тарбия доданд. Ҳам дар ҷиҳати илмӣ ва ҳам дар ҷиҳати дониш ман омӯхтам ва ба ин рӯзҳо ҳам расидам. Ва ногуфта намонам, ки ман на танҳо дар давраи мактабиам, яъне ки фаъол будам, балки дар давраи донишҷӯиам низ фаъол будам. Ва муассисаро бошад, бо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 ноҳияи Синои шаҳри Душанберо бо аттестати аъло хатм кардам. Дар ин ҷо албатта аттестатро бо худ овардед? Бале, бале, ки ман дар ин ҷо, чуне ки шумо мебинед, овардам. Ва пас он бошад, дар давраи донишҷӯӣ гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ шудам дар соли 2024 ва хаткунандаи ташкилоти ҷамъиятии пайравони Пешвои муаззами миллат дар соли 2024 ин курси бонуфузро хатм кардам дар Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Офарин, аҳсан мегӯям. Ва воқеан аттестати аъло ба он хонандае пешниҳод карда мешавад, ки дар давоми таҳсил тӯли 11 сола ягон баҳои, гӯем, миёна надошта бошад, яъне ки чор ва се надошта бошад, танҳо ҳамаш аъло бояд бошад. Бале, бале, ҳамаш бояд комилан панҷ бошад. Мебинам, ки инҷо ҳама баҳоҳоятон панҷ аст ва ин албатта ифтихори падару модар, ифтихори муассиса, ки аз як муассиса чанд нафар гирифтед? Рост, як нафар гирифтем. Як нафар, ин худатон. Аҳсан мегӯям, бисёр олӣ. Ва инҷо ҳамзамон мебинам, куҷоро хатм кардед, донишгоҳро? Дипломи сурхам доред. Баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тариқи Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам, ки сарвараш худи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Ин барои ман як дастоварди хеле ҳам бузург мебошад. Аз хурдӣ мақсад гузоштед, ки ба анамин донишгоҳ меравед? Бале, бале, гуфтем, як бинем. Ихтисосатон чӣ буд дар ин ҷо? Ихтисоси мо идораи давлатӣ буд ва тахассуси менеҷер экономист. Офарин, ва соҳиби дипломи сурх. Бале, бале. Чанд нафар дар маҷмӯъ соҳиби ин гуна дипломи сурх гардиданд? Тахминан 10 нафар ҳастанд? Зиёд ҳастанд, зиёд гирифтанд. 20 нафар гӯем? Тахминан 20 нафар гирифтанд. Тахминан 20 нафар агар бошад, миёни 20 нафар ин қадар, дар байни донишҷӯёни зиёд 20 нафар аълохонҳо, ин бисёр олӣ аст. Офарин, аҳсан мегӯям. Ва ҳамзамон шаҳодатномае, ки ташкилоти ҷамъиятии пайравони Пешвои миллатро хатм кардед, ин гувоҳномааш аст, шаҳодатнома. Офарин. Ин мактаби бузурге аст, ки аз тарафи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола нимсолаи якум ва нимсолаи дуюм барпо мегардад ва аз он ҷо бошад, ана ҳамон гулчини фаъолонро, яъне ки, ҷудо мекунанд. Ҳадафи ҳамин ташкилот дар чӣ бошад? Ҳадафи асосии ташкилот аз мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон гузаштан ва пайравӣ кардан ба Пешвои муаззами миллат аст. Пайравони Пешвои муаззами миллат ба фикри шумо киё ҳастанд? Ман ба шумо мегӯям, ки пайравони Пешвои муаззами миллат ҳамон шахсе ҳаст, ки ташаббускор аст барои миллат, барои давлат, на ин ки бо сухан, балки бо амалаш рафтор мекунад ва як ҷоро бошад обод мекунад, барои наслҳои оянда саҳми худро мегузорад. Шоир мегӯяд: «Дил ба ғами ватан фигор мо накунем, кӣ мекунад? Ҷон ба раҳи ватан нисор мо накунем, кӣ мекунад?» Ана ҳамин хел қарзи ҳар як шаҳрванди ин Пас бояд ҳар як ҷавон ҳар як ҷавон аст, қарзи ҳар як фарзона фарзанди миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. Бале, ба ғайр аз ин гуна дастовардҳо доштанд, ман мебинам, ки имрӯз ҳамроҳи худ якчанд сипоснома, диплом ва сертификатҳоро ба барнома овардед. Ин дастоварди шумо ҳамин аст ё ки қисмаш мондааст? Ман, рости гап, қисмашро овардам. Дастовардҳои ман зиёд ҳастанд дар хула. Дар хона зиёд ҳастам ва ман роҳи тӯлониро тай карда дар инҷо омадам. Хуб, чӣ гуна омадед? Хаста нашудед? Роҳ дур набуд? Не, монда нашудем, хаста нашудем. Офарин. Хуб, ба назари шумо вилояти Суғд, марказ шаҳри Хуҷанд бисёр зебо шудааст? Бале, рӯз ба рӯз вилояти Суғд зебо шуда истодааст. Бинед, ки ҳар як ҷавон аз ана ҳамон таъриху фарҳанги маданияти тоҷики худаш мисол мебиёд. Як макони таърихие ном дорад, ки қасри Арбоб ном дорад. Дар он ҷо иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 16 декабри соли 1992 баргузор гардида буд ва бевосита вақте ки дар ҳамон истиқлолиятро ба даст оварданд ва Пешвои муаззами миллат бо як табассум ба халқ менигаристанду мегуфтанд, ки ман то ки бошам, барои халқам, барои миллатам, барои давлатам хидмат мекунам. Хуб, боша, ба соҳаи шумо наздиктар аз варзишгарон сухан кунем. Имрӯз бубинед, бо дастгирии бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, варзишгарон ба тамоми мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафар мекунанд ва соҳиби ҷоизаҳо ҳам мешаванд, ки аллакай мо медалҳои олимпӣ ҳам дорем. Ва дар ин бобат нуқтаи назари шумо чӣ гуна аст? Имрӯз дастгирӣ барои варзишгарон то чӣ андоза хуб аст? Ифтихори мо аз он бошад, ватан дорем, шӯҳрати дерина аз шеъру сухан дорем, мардони баномусем, хулқи ибратбахши дунёро ба тан дорем. Бубинед, ки дар як муддати кӯтоҳ ҳам, агар дар як муддати кӯтоҳ варзишгарони мо тавонистанд, ки дар ҷодаи варзиш ҳам муваффақ шаванд, ки яке аз намуди мусобиқаҳои мо ҷудо ном дорад, машҳур гардад, дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ шудааст, ки раиси Федератсияи олимпии ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир мебошад ва ин намуди варзиш дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ гардид ва гӯштингирони беҳтаринро ҳам албатта омода кард. Гӯштингирони беҳтарин ҳатто иштирок карданд ва дар умум 500 медал гирифтанд, ки дар 500 медал аз ҳар гуна намуди варзиш гирифтанд ва 120тои он бошад, медали тилло ба шумор меравад. Ки нишондиҳандаи хеле бузург бошад, дастовард аст, бале. Дар муддати 34 соли соҳибистиқлолӣ соҳиби чӣ шудем ва бояд барои пос доштани ин истиқлоли меҳан чӣ бояд кунем? Бинед, ки дар ин даврони 34 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистон тавонист яке аз давлатҳои номбардор шавад ва ҳамкории судманд, мутақобилан судманд дар татбиқи сиёсати давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар давлатҳо тавонист, ки ҳамбастагӣ дошта бошад. Ва имрӯзҳо бубинед, ки истиқлолият дар ҳар як хонадони кишвар хандаи тифлро дод. Орзуи деринтизори мардуми сарбаланди Тоҷикистон амалӣ гашт. Ин ҳам низ боиси ифтихори мо аст. Дар ҳар хонае ки дароем, нону намак ҳаст, сари як пиёла чой мешинанд, бо вақти хуш, бо як самимият, бо тамоми ҳастӣ кору фаъолият мекунанд. Мо ваколатпарвари панди бузургонем, Тоҷикистонро касе ки сохт, бо онем. Саломат бошед. Яъне ки имрӯз ҷавонон бояд ана ҳамин истиқлоли меҳан, ваҳдати деринтизори миллати тоҷикро чун гавҳараки чашм эҳтиёт кунанд ва баҳри бунёди ин сарзамини кӯҳанбунёд, ки имрӯз баҳри бунёдаш аз гузаштагон шоирони бузургем Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, Абуалӣ ибни Сино, Умар Хайёми Нишопурӣ, албатта, ва чандин дигар бузургонро номбар кунем ҳам кам аст, тавонистанд ҳамин миллатро бисозанд. Чун имрӯз асосгузори давлати тоҷикон, Сомониён, Исмоили Сомонӣ аст, ки албатта анами тоҷиконро сарҷамъ кард ва бояд имрӯз низ барои истиқлоли меҳанро барои миллати тоҷик ба ҳамешагӣ бахшидан президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд қадр кунем, ба эҳтиромаш расем. Хуб, имрӯз дар Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш вазифатон аз чӣ иборат аст? Вазифаи ман ҳамин саҳифаи иҷтимоии расмии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро пеш бурдан аст. Яъне ки назорат мекунед ва дар он ҷо албатта тарғибу ташвиқ кардани, масалан, видеоролику, хабарҳо, мавзӯъҳо, албатта. Пеш аз ҳама сиёсати дурбинона ва сулҳпарваронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар он ҷо тарғибу ташвиқ тарғибу ташвиқ мекунем, ки барои ҷавонон намунаи ибрат шавад ва ҳар як ҷавон Панду андарсҳои эшонро омӯзанд. Офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, беҳтарин сухане ки имрӯз барои худатон идеал мешуморед ва дар ҷодаи зиндагӣ, кору фаъолият, албатта барои худатон истифода мебаред, ки пешвои миллат гуфтанд, кадом суханашон? Шумо шоҳиди зинда ҳастед, ки гуфта буданд, ки аз ягон чӣ наметарсем. Марг ин худаш тарс аст. Мо наметарсем, ин мушкилиҳоро паси сар мекунем ва рӯзҳои хуб моро дар пеш аст. Ин яке аз ҳадафҳои асосии ман ҳам низ ҳаст. Яъне ки ин нуқтаро, ин суханонро имрӯз шиори зиндагии худ кардаед. Бале, бояд инсон дар ҳама ҳолат ҷасорат дошта бошад, натарсад, наҳаросад, гӯяд, ки ман метавонам. Агар хоҳад, ки дар ҳамин ҷодаҳо муваффақ шавад дар зиндагӣ, барои ӯ ду чиз аст: яке мақсад аст, ҳадаф мегузорад, ва боварӣ кардан ба худаш аст. Агар боварӣ, эътимоди комил бар худ дошта бошад, ӯ метавонад, ки ин монеаҳое ҳаст, ҳамаи онҳоро паси сар кунад. Бисёр ангуштшумор инсонҳое ҳастанд, ки аз чизе наметарсанд, ҳарос доранд. Шумо аз чӣ метарсед, Шодмон, дар зиндагӣ? Мешавад ку, ҳаст ку лаҳзаҳо, ягон хулқу атвори инсонҳо шояд аз нагирифтани чизе ё ба даст наомадани чизе рӯафтода мешавед. Аз чӣ бештар канораҷӯӣ мекунед, метарсед? Шодмон, агар самимӣ пурсем, ӯ самимӣ ҷавоб диҳад. Ман аз он метарсам, ки падару модарамро аз даст надиҳам. Яъне ки дар зиндагӣ аз ҳама қиматтарин шахсони худро аз даст надиҳед. Бале, бале, падару модар аст. Дуои эшон аст, ки хуб, имрӯз шуморо чӣ гуна дастгирӣ кардаанд? Имрӯз ба чунин дастовардҳову мартаба расидану соҳиби илм шуданд, касбу кор шуданд, чӣ нуқтаи назар доранд, чӣ мегӯянд? Ба фикри шумо чӣ аст? Ба фикри ман, ҳар як падару модар, албатта, вақте ки фарзандаш соҳиби илм мешавад, ифтихор мекунад. Ба ягон ҷамъият меравад, номи писарашро мегиранд, ифтихор мекунад. Муҳим аз ҳама соҳиби касб аст, метавонад дар оянда зиндагии худро, албатта, таъмин кунад ва ман ифтихор мекунад падару модар. Ҳар як падару модар дар масъулияти фарзанд, ки қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ин тасдиқ шудааст, масъулияти баланд доранд. Бале, вазифадор аст. Агар ки шахс доно бошад, зирак бошад, вай метавонад, ки фарзандоро ба воя расонад. Чуноне ки шумо шоҳиди зинда ҳастед, на танҳо, мисол, варзишгарон, пешвои муаззами миллат, модарашон, бинед, фарзандашонро барои миллати Тоҷикистон бахшиданд. Ин аст. Ва ҳар як оила мефахрад аз фарзанди худаш. Мегӯянд, ки фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Ҳар як фарзанде, ки аз онҳо оянда касбу кор мешаванд, фаъолият мекунанд, аз меваҳои онҳо фардо онҳо мечашанд. Беҳтарин сухане, ки ё модаратон, ё падаратон дар бобати дар оянда кӣ шуданатон ё ки ба ин мартаба расиданатон ифтихор гуфтану аҳсан гуфтанд, кадомашон, чӣ гуфтанд? Вақте ки ман соҳиби ҳамин гуна дастовардҳои зиёд шудам, онҳо фахриданд, ки оё ман аз уҳдаи ҳамин кор мебаромада бошам, ҳамин рӯз оё фарзанди ман метавонад, ки ҳамин ҷасоратро дорад, ҳамин қобилиятро дорад. Аз уҳдаи кор мебаромада бошад. Бале, ман тавонистам, ки ҳамаи ин душвориҳоро паси сар кунам ва муваффақ шудам. Бале, исбот кардам. Қоил шудам ва гуфтанд, ки аҳсан. Бале, баъзеҳо ба ман боварӣ надоштанд, ки гуфтанд, ки ту муваффақ намешавӣ, лекин ман аз роҳи худ намегаштам. Дӯстонам мегуфтанд, ки ин кор мушкил аст. Ин кор мушкил аст, ин чизро аз уҳдаш намебароӣ. Ва ман ба ҳамаи ин ҳадафҳое, ки дили нияти поке, ки доштам, ба мақсаду маромҳи расидам. Офарин, офарин. Хуб, бештар дар адабиёт ашъори кадом шоиру нависандаҳоро, албатта, мехондед, мехонед? Аз суханони акн ҳамаи онҳоро вай намекард, лекин аз бисёртар аз Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, ҳамон суханҳое, ки неке, ки онҳо доштанд, ҳамонҳоро меомӯхтам. Мисол, яке аз китобҳое ҳаст, ки агар шахс агар онро хонад, вай дар ҳама ҷодаҳо муваффақ мешавад. Барои чӣ? Дар он китоб рамзи сулҳу дӯстӣ оварда шудааст. Бинед, ки ҷанги падару писар то ба кадом ҳад, яъне ки, давом кард ва дар охир онҳо пушаймон шуданд, яъне ки дар он ҷо, бале, Рустам ва Суҳроб, дӯстию рафоқатӣ байни онҳо побарҷо монад. Хаб, дар ин ҷода ҳам як филм ҳам албатта ба навор гирифта шудааст, ки мардум албатта инро медонанд. Бале, бале, медонанд. Ва бибинед, ки боз бо ташаббуси бевоситаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, дар арафаи истиқлолият тақдим карда шавад китоби Шоҳнома. Бале. Ҳар кас ки Шоҳнома хонӣ кунад, агар ки зан бояд, паҳлавонӣ кунад. Инро дар яке аз паёмҳои худашон ироа карда буданд. Офарин, аҳсан мегӯям. Агар пурсанд, ки Шодмон ҳамин Тоҷикистонро ба андозаи, ин саволи маъмулии барнома аст, ки ба ҳамаи иштирокчиён медиҳам, ба чӣ андоза дӯст медорӣ, чӣ қадар бошад ё ба чӣ монанд мекунӣ? Ҳудуд надорад, яъне сарҳад надорад. Дӯст доштан? Бале, дӯст доштани ватан. Хуб, ба чӣ монанд мекунед? Аз қаъри гили сиёҳ то авҷи зуҳал, яъне ки баробар мекунам ватанро. Кардам ҳама мушкилоти гетиро ҳал. Бошад. Бале, шахсе ки, агар гӯям, сидқан ватанро дӯст медорад, вай бояд ана ҳамон сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамасола, яъне ки ба сафи хизмати ҳарбӣ равона карда мешаванд, тибқи нақша чорабиниҳои кумита аз 1 октябри соли 2025 бо дигар ҳамкориҳои мақомотҳо сурат мегирад. Ҷавонон, яъне ки бо хоҳиши худашон бояд раванд. Ман ҳам як ҷавони ватандӯст, хештаншинос тасмим гирифтам, ки бо хоҳиши худам 1 октябри соли 2025 аз тарафи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафи хизмати Тахминан баъд аз як моҳ. Бале, як моҳ пас. Аллакай аз минбари баланди барномаи Дурахшон ваъда дода истодаед, ки Бале, бале, комилан дуруст аст. Мо ягон рад намекунем, чунки қарзи шаҳрвандиамонро ба ҷо мебиёрем. Албатта, мо ба ин чиз боварӣ дорем. Чандин нафар иштирокчиёни барномаи Дурахшон, ки ба ин ҷо омаданд, баъзан нафарашон аллакай хизмати модар ватанро адо карда буданд ва баъзан нафарашон ваъда доданд, ки баъди хатми таҳсил албатта ба қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба албатта қисмҳои ҳарбӣ рафта, хизматҳои худро адо мекунанд. Ва ин қарзи шаҳрвандии ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ва имрӯз чӣ нақшаҳо аст, ки бояд Шодмон минбаъд бояд паси сар кунад, гузарад ва ин ҳадафҳоро ҳам албатта ба даст биёрад? Нақшаҳои ман баъди қувваҳои мусаллаҳ, баъди хатми қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин аст, ки боз, яъне ки ба магистратура ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ё ба Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар нақша ду ҷо аст, дар самти идораи давлат ва ҳуқуқ боз хонам, донишамро сайқал диҳам, барои миллату давлати азизам Тоҷикистон содиқона хизмат кунам. Офарин. Дар ин ҷода боз, масалан, имрӯз бояд ҷавонон мусаллаҳ на танҳо бо забони тоҷикӣ, балки дигар забонҳоро аз худ кунанд, забонҳои хориҷиро дар назар дорам. Дар ин бобат чӣ гуфта метавонед ва худи шумо ба ғайр аз забони тоҷикӣ боз кадом забонҳоро аз худ карда истодед? Ман донандаи забонҳои русӣ ва англисӣ мебошам. Онҳоро, яъне ки дар Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан забони англисиро омӯхтам, чуне ки шумо сертификатро дар ин ҷо мебинед. Ва курс курси ройгон аст барои ҳар як донишҷӯ. Ин як дастгирӣ аст, як мусоидат аст, ки донишҷӯ метавонад, ки ба оворагардӣ наравад, дониши худашро сайқал диҳад, омӯзад, фардо аз рӯи ин Ба мисли як маҳфил аст, ки метавонад озодона, ройгон. Бале, озодона вай кунад, таҳсил кунад ва дониши худашро боз ҳам, забондонии худашро боз васеътар кунаду омӯзад. Чандин донишҷӯёне, ки аз донишгоҳи Академияи идоракунии давлатӣ омаданд, иштирок карданд, аз шарту шароити он таълимгоҳ бисёр суханҳои хуб гуфтанд. Бале, ҳамаи он устодоне, ки шумо мебинед, пеш аз ҳама аз тарафи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Алӣ Раҳмон интихоб шуданд. Донише, ки онҳо доранд, рафторе, ки онҳо доранд, намунаи ибрат аст. Намунаи ибрати ҳар як ҷавони саодатманди диёр аст. Ва ман дар он ҷо омӯхтам ва як муддат бо онҳо ҳам низ кору фаъолият кардам. Дар кадом бахшаш, дар кадом вазифа? Дар бахши таҳлил ва дар бахши табъу нашри Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бовар карда, сомонаи расмии кумитаро ман пеш мебурдам ва сиёсати Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро барои худам аввалин дараҷа мешуморидам. Хуб, имрӯз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонони соҳиблаёқат, ҷавононе ки воқеан истеъдоди фавқулода доранд ва дар ҳамаи ҷанбаҳои, масалан, озмунҳо худро хуб нишон медиҳанд, нишондиҳандаҳои хуб доранд, чӣ имтиёзҳо дорад, чӣ дастгирӣ карда метавонад? Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи раиси кумита муҳтарам Гулаҳмадзода Зулфиқор, яъне ки ҷавонони чандин ҷавонони фаъолро ба кумита даъват карданд ва ба кор гирифтанд. Ва бинед, ки мо ҳамасола тараннуми ватан, озмуни тараннуми ватан дорем. Аз тамоми 63 шаҳру ноҳияе ки ҳастанд, фаъолон, яъне ки ҷудо карда мешавад ва онҳо ҳамон истеъдоди худашонро тариқи саҳифаи фейсбукӣ нишон дода, инъикос менамоянд. Мо онро бошад дар саҳифаи ҷавонони Тоҷикистон ба нашр мерасонем, инъикос мекунем ва ҳамон қадаре ки холе ки баланд мегирад, суҳбатҳо мегирад, ҳамонро бошад ҳисоб карда, пас он ғолиби озмунро мегирем. Ва чеҳраҳои муваффақ ҳамеша пайдо мешаванд. Ҷомеа қурбони ҳамон шахсоне ҳаст, ки чеҳраҳои навбанавро мехоҳад ки бинад. Бале, навгониро бинад. Бале, ва на танҳо як мо озмун дорем, мо дар ин ҷо 12 маҳфиле ҳаст, ки яке аз ин маҳфилҳо ташкил маҳфили ватанпарвар, маҳфили тоҷикон дар оинаи таърих, маҳфили дигар технологҳои ҷавон, инҳо ва дигар маҳфилҳо кор фаъолият мекунанд. Ройгон ҳастанд. Бале, инҳо ройгон ҳастанд. Ҳар як ҷавоне ки аз тараф аз донишгоҳҳо хоҳиш доранд, онҳо омада дар ҳамон ҷо чӣ кор мекунанд? Курсро мехонанд, дониш мегиранд. Ҷавонмардо ҷавонмардӣ биомӯз, зи мардони ҷаҳон мардӣ биомӯз. Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ шоир мегӯяд: мардӣ набояд фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Дӯст, бародар. Киро марди ҳақиқӣ мешуморед шумо? Марде ки қобилияти кадом хусусиятҳои хоси инсонӣ бошад? Пеш аз ҳама бояд дар худ хислати инсон инсонгариро дошта бошад ва хиёнат накунад. Хиёнат надошта бошад, ба суханаш биистад, қавиирода бошад. Агар шумо аҳамият дода бошед, пешвои муаззами миллат муҳтарам Али Раҳмон гуфтанд: дар куҷое ки бошед, бизор дар берун аз мамлакат ҳам ки бошед, ҳеҷ гоҳ ба миллату давлат ва халқи худ хиёнат накунед, зеро хиёнат кори нобахшиданист. Воқеан дуруст аст. Бояд Тоҷикистонро ҳифз кард, эҳтиёт кард. Ин сулҳу ваҳдате ки мо имрӯз дорем, орзуи чандинсолаи дигар давлатҳои ҷангзада аст, ки албатта бояд ин сулҳро мо чун гавҳараки чашм 100% албатта эҳтиёт кунем. Мебинем, ки имрӯз бисёр давлатҳои ҷаҳон албатта сулҳ надоранд, албатта пешравӣ надоранд ва мо ин сулҳу ваҳдатро бояд эҳтиёт кунем. Хуб, аз имрӯза барнома ба худатон чӣ гирифтед? Барои ман пеш аз ҳама дар барнома ин ҷоиза нест. Асос иштирок кардани ман буд. Як илҳоми ҳамон даврони донишҷӯиам барои ман боз чӣ кард, такон дод. Мақсад гузоштам, ҳадаф гузоштам, омадам, шуморо боз аз наздик дидам. Ин ҳам низ як ифтихори ман аст, ки дар давлати тинҷу ором ҳастем, ба куҷое ки хоҳем сафар кунем. Ба фикри шумо, таҳияи ҳамин лоиҳа аз ҷониби телевизиони вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд чӣ гуна аст? Ана ҳамин ташкили барномаи дурахшон ба фикри шумо ҳам бисёр дар як сатҳи олӣ аст. Бинед, шумо барномаро вақте ки ташкил кардед, аллакай аз Душанбе омаданро сар карданд. Зеро ин як чи аз ҳисси баланди ватандӯстии ҷавонон дар дилашон акси садо мезанад. Бо як қувваи иродаи қавӣ ҳам гӯем хато намекунем, меоянд, дар барнома иштирок мекунанд, сухан меронанд ва ана ҳамон малакаву маҳорате ки доранд, суханронӣ доранд, ҳарф мезананд ва пас ин қадар душвориҳо муваффақиятҳои худашонро бо як чеҳраи табассум ҳам агар гӯем, муддати як соат гуфта медиҳам барои бинандагони азиз, ки ин як кайфияти хуш медиҳад. Бале, бале, як лаззати хело ҳам хуб дорад. Гарчанд Иштирокчии барномаи Дурахшон албатта тӯли солҳо заҳмат кашида бошад ҳам 10 сол, 12 сол, лек дар як соат мо онҳоро муаррифӣ мекунем, ки чӣ қадар дороӣ албатта ҷамъ кард, яъне ки аз дониш, истеъдод ва маҳораташ ва дар ин барнома исбот мекунад. Ман имрӯз барои шумо ҷиҳати иштирокатон, ки соҳиби ҳамин гуна дипломи сурх, албатта аттестати сурх гардидед, Шодмонҷон, арзи сипос мегам аз номи гурӯҳи эҷодӣ ва ин диплому ҷоизаҳо исботи он аст, ки воқеан шумо ҷавони донишманд ҳастед ва имрӯз аз пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, ин қадар роҳи тӯлониро тай кардед, омадед ва мо низ бо як самимияти афзун шуморо қабул кардем ва боз ҳам мегӯем, ки имрӯз дарвозаи барномаи Дурахшон, минбари барномаи Дурахшон боз аст ва Дурахшон имрӯз аз миқёси Тоҷикистон беҳтаринҳоро меҷӯяд ва имконият доред, биёед, аз кадом гӯшаи канори Тоҷикистон набошед, биёед ба телевизиони вилояти Суғд, ба барномаи Дурахшон, истеъдод ва маҳорати худро ошкорона бо як самимият, бо як қалби кушод баҳри бинандагони азиз пешниҳод кунед ва ман боварӣ дорам, ки имрӯз дӯстдорони ин лоиҳаи мардумӣ албатта хеле зиёд аст. Шодмонҷон, орзу мекунем, ки ин гуна ҷоизаву ин гуна дастовардҳо дар ҳаёту зиндагӣ ва фаъолияти шумо хеле зиёд гардад ва барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки қариб як моҳ мондааст, сафарбар мешавед, барои шумо ҷасурӣ, матонат, далерӣ, қавииродагӣ, албатта боварӣ дорам, дар ҳамон қисми ҳарбие, ки шумо албатта ворид мешавед, қасам ёд мекунед, он ҷоро албатта шумо ба як мактаби ҷавонони соҳиблаёқат табдил медиҳед ва дар он ҷо низ ташаббускории худро идома медиҳед. Комилан дуруст гуфтед. Мо дар он ҷо, яъне ки нақша гирифтагӣ ҳастем, маҳфили сипари ватанро кушоданӣ ҳастем. Офарин, бисёр хуб мешавад. Ки боз ҳам ана ҳамон сарбозоне, ки бо хоҳиши худашон ба сафи ба сафи хизмати ҳарбӣ равона мешаванд, боз як мактаби бузургеро аз маҳфили сипари ватан омӯзанду барои пешравии ватани азизи маҳбубамон Тоҷикистон гузоранд. Дар фарҷоми барнома як чизро қайд кардан мехоҳам. Насли ҷавони миллатем, рӯҳу равони миллатем, шӯҳратфизои миллатем, бо пешвои миллатем, бо пешвои миллатем. Шараф ба пешвои ҷавонпарвари миллат. Тоҷикистон ба пеш. Як тӯҳфае ба бародари гиромӣ Аҳлиддин Шамсиддинзода овардам, ки ном дорад «Ҳифзи арзишҳои давлатдории миллӣ дар шароити таҳдидҳои замони муосир». Китобе ҳаст аз мактаби давлатдории Эмомалӣ Раҳмон, баҳравар мегарданд, мехонанд ва боз ҳам ана ҳамон дониши худашонро сайқал медиҳанд. Ташаккури зиёд мегӯям. Муборак бошад, бародари азиз, шуморо табрик имрӯз мекунем. Дуюмин нафаре, ки ба барномаи Дурахшон ҳадияи китоб кардед, барои мо ҳар як ҳадия, аслан мо ба хотири ҳадия намекунем ин барномаро, лек арзиши ин китобе, ки бо як ҳатто як хас бошад ҳам бо эҳтиром овардан, арзиш аст, аз санги қорун қимат аст ва имрӯз китобе, ки шумо овардед, бисёр барои мо ин китобе ҳаст, ба қадр аст. Бале, ин китобе ҳаст, ки тамоми устодоне, ки барои ман илм доданд, дониш доданд, тамоми малакаву маҳорати худро ва корнамоиҳои қисми зиёди пешвои муаззами миллат муҳтарам Алӣ Раҳмон зимни қалами эшон оварда шудааст. Ташаккури зиёд ба тӯҳфа. Бинандагони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода дар кадом намуди ҳунар набошад, дошта бошед, пас рақами телефоне, ки ҳоро бароятон намудора, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм, ки бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти Суғд сабт шудааст, албатта дархости худро гузоред ва ин минбари баланди барномаи Дурахшон албатта шуморо муаррифӣ мекунад ва ҳадафрас ҳам мешавед. Хуб, ҷиҳати иштирок ба барномаи Дурахшон арзи сипос, хуш омадед ва боқӣ дар ҷодаи илм, касбу кор, фаъолият бурдборӣ хоҳон ҳастем. Ташаккури зиёд. Бинандагони азиз, чун барои инсоният ин гавҳари ноёб саломатӣ аст, ба умеди саломатии ҳар кадоми шумо худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. Хайр. Ҷоми барномаи Дурахшон аз ҷониби Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдими шумо. Муборак бошад.